шоҳномаи безаволи Фирдавсӣ яке аз шоҳкориҳои адабиёти ҷаҳонист. Дар гимназияи рақами 2 барои хонандагони болаёқати шаҳри Душанбе байни синфҳои чорум озмуни шоҳномахонӣ таҳти роҳбарии омӯзгор Ҳафиза Шамсиддинова баргузор гардид. ҳарчанд ин дустурякон, ин булбулакони боғи дониш хурдсоланд, вале бо маҳорати сухангӯӣ, бо нутқи бурро ва қироати зебояшон таъби ҳозиринро болида гардониданд. Бояд бигӯем, ки хонандагони гимназияи мазкур ҳар кадом аз 60 то 250 сатр шоҳнома зиёд намуданд. چو از دفترین داستان ها بسه همی خواند خواننده بر هر کسه جهان دل نهاده بدین داستان همه بخردان نیز و هم راستان جوان بیامد گشاده زبان سخن گفتنی خوب و روشن روان به نظم آرمی نامه را گفت من از او شادمان شد دلی انجمن جوانیش را خوی بد یار بود ابا بد همیشه به پی کار بود. абулқосим фирдавсӣ ва асари безаволи ӯ шоҳнома дар таърихи тамаддуни башарӣ шӯҳрати беандоза дорад. шоир дар асари худ беҳтарин хислатҳои писандидаи одамӣ мисли хираду хиратмандӣ, некию накӯкорӣ, инсондӯстию ватанпарварӣ ва ғайраро тараннум намуда ахлоқи бади одамиро маҳкум мекунад, ки дар рӯзгори мо барои тарбияи наврасону ҷавонон манфиатбахш аст. чунон то ба бейжан расид огаҳӣ ки моҳӯй бигрифт шоҳаншаҳӣ ба ҳар су фиристон моҳӯй нигид ҳаме ром шуд бар ӯ бар замин кунун сӯи ҷайху ниҳодан рӯй ба фархош ба лашкари ҷангҷӯй бигуфто бейжан ки тоҷаш кӣ дод ба ду каргӯянда он кор ёд. дар озмун волидайни хонандагон низ иштирок намуданд ва аз баромади фарзандони худ хушҳол гаштанд. воқеан ҳам шӯҳрати Фирдавсӣ ва эътибори шоҳномаи ӯ ҷовидонист ва баргузор гардидани ин гуна озмунҳо дар муассисаҳои таълимӣ барои хонандагон аз аҳамият холӣ нест, зеро ки тавассути шоҳнома хонандагон аз хислатҳои неки қаҳрамонони Фирдавсӣ нексириштӣ ва меҳанпарастиро меомӯзанд. ҳамчунин хонандагон бо завқ ва шавқи беандоза саҳначаеро доир ба фаъолияти эҷодии шоир омода намуда буданд, ки ба ҳамагон писанд омад. аз дилам мегузаштам, чунин садо додам. чу бо эйминигашкавус ҷуфт ҳама рози дил пеши аз дам бигуфт чунин гуфт ки эй бартар рӯзгор чу боши ба ҳар неки омӯзгор зи ту ёфтам фарру аврангу бахт бузургӣ ву гурдиву дайҳиму тахт накардӣ касеро чу ман баҳраманд зи ганҷу зи тахту зи номи баланд. омӯзгорон бори дигар ба хонандагон ёдовар шуданд, ки шоҳнома аз муаззамтарину шарифтарин китоби қироату хештаншиносист. огоҳӣ аз аслу насабу решаҳои таърихии худ ва тарбияи эҳсоси ватанпарастию шарафу нангу номуси аҳли завқу хират ба шумор меравад. яке рӯз пирони парҳезкор сиёвахшро гуфт ки эй шаҳрёр ту донӣ ки солҳои Тургонсипоҳ зи авҷи фалак барфароз аст кӯлоҳ. дар ҳақиқат барои хонандагон аз бар намудани шеъру достон ва ҳикояҳо ҳисси ифтихори миллӣ, ватанпарастӣ, ташаккул додани маҳорати эҷодии онҳоро бедор месозаду дар оянда албатта нафарони меҳандӯсту нексиришт ва хиратманд ба воя мерасанд.